салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи душанбе 24 август ман хиромон бақозода тақдим мекунам. мақомоти Узбакистон ду сокини ноҳияи Конибодомро ки 1.5 моҳ пеш бо иттиҳоми марзшиканӣ боздошт шуданд, ба Тоҷикистон ихроҷ карданд. Ин ду чепони тоҷик Тулқинбой Усмонови 30 ва Ҳушёр Қобилови 24 сола моҳи июн дастгир шуданд. баъди пардохти ҷарима пули онҳо тавонистанд ба ватан баргарданд. 2 июл хабарнигори радиои Озодӣ бо волидони ин ҷавонҳо ба маҳалли боздошти онҳо рафт ва онҳо таъкид карданд ки фарзандонашон дар қитъае боздошт шуданд ки ҳеҷ аломати марзӣ ё симхоре надоштааст. дар ҳодисаи боздошти ин ду ҷавон Тулқинбой Усмонов аз пояш тир хӯрда буд. охири солҳои 90 Узбакистон марзи худро бо баҳонаи таҳдидҳои террористӣ минакорӣ карда бо Тоҷикистон низоми раводид ҷорӣ кард. Дилшод Назарови 33 сола дар мусобиқаи ҷаҳонӣ дар шаҳри Пекин дуюмин гурзандози ҷаҳон эълон шуд. варзишгари маъруф дар даври ниҳоии мусобиқаи қаҳрамонии ҷаҳон оид ба гурзандозӣ ки 23 август дар Пекин баргузор гардид, барандаи ҷойи дуввум, медали нуқра ва ҳам ҷоизаи пулӣ дар ҳаҷми $30,000 гардид. Дилшод Назаров дар байни 12 гурзандози беҳтарини ҷаҳон гурзро ба масофаи 78 метру 55 сантиметр партофта мақоми дуввумро соҳиб шуд. ҷойи аввал ва мақоми қаҳрамони ҷаҳон насиби варзишгари лаҳистонӣ Павел Файдек шудааст ки натиҷааш 80 метру 88 сантиметр будааст. дар ҳоли ҳозир Дилшод Назаров аз нахустин варзишгарони Тоҷикистон аст ки ба бозиҳои тобистонаи олимпии соли 2016 дар Рио де Жанейрои Бразилия рохат гирифтааст. сафири тозатаин дар Япония ва собиқ вазири хориҷаи Тоҷикистон Ҳамрохон Зарифӣ дар як мусоҳибааш бо радиои Озодӣ гуфт Тоҷикистон ҳамеша тарафдори сулҳу мусолимати сиёсӣ аст. ин изҳороти оқои Зарифӣ дар посух ба саволи радиои Озодӣ оид ба рӯйдодҳои Украина ва ихтилофоти Ғарбу Русия буд ки ҳоло ба бовари бисёр таҳлилгарон ҷаҳонро дар ростои як ҷанги сард қарор додааст. роҳбарияти сиёсии Тоҷикистон ҳамвақт барои вороҳи сулҳ ҳал кардани масъалаҳои низоъҳо мебошад, чунки мо худамон ҷанги шаҳрвандиро аз сар гузарондем ва медонем ки ғайр аз сулҳ, ғайр аз гуфтушунид дигар роҳ ҳал вуҷуд надорад. ҳамрохон Зарифӣ рӯзи 10 август бо як амри президент ба мақоми сафири Тоҷикистон дар Япония таъин шуд. аз ин пеш Зарифӣ тахминан 7 сол вазири умури хориҷаи Тоҷикистон буд ва дар ин байн тахминан 1.5 соли охир дар ҳеҷ сохтори давлатӣ кор намекард. шакли пурраи ин мусоҳибаи ихтисосиро аз сайти радиои Озодӣ пайдо кунед. оҷонсии хабарии ИмрӯзNews дар остонаи 5-мин солгарди таъсисёбиаш аз роҳандозӣ шудани сайти интернетии худ хабар дод. масъулини ин бунгоҳи хабарӣ мегӯянд ки сомонаи онҳо хабариву таҳлилӣ буда дар оянда фаъолияташонро дар бахши мултимедия ё чандрасонаӣ низ тавсея медиҳанд. ИмрӯзNews бо нашри нахустин рӯзномаи тоҷикии ҳаррӯза ва ҳам барномаҳои радиоӣ дар шабакаи FM маъруфият касб кардааст. дар тӯли 3 рӯзи гузашта ба дари 17 дӯкони воқеъ дар наздикиҳои масҷиди марказии Душанбе ба номи ҳоҷи Яъқуб ки бештар китобҳои динӣ, либосҳои занона ва тасбеҳу ҷойи намоз мефурӯхтанд, қуфл зада шуд. ба гуфтаи соҳибони ин фурӯшгоҳҳо ин кор баъд аз тафтиши як комиссияи ҳукуматӣ аз сӯи шаҳрдори Душанбе сурат гирифтааст. як намояндаи ҳукумати шаҳри Душанбе гуфт ҳадаф аз ин кор на бастани дӯконҳо, балки мушаххас кардани молу маводи ба фурӯш гузошта шуда мебошад. зоҳиран чунин тасмим баъд аз ҷаласаи шаҳрдори Душанбе дар масъалаи либосҳои ба фарҳанги миллии тоҷикон бегона гирифта шудааст ки рӯзи 19 август дар кохи ваҳдат баргузор шуд. ва барои дарёфти ахбору видеои бештар ба сомонаи интернетии радиои Озодӣ, шабакаҳои иҷтимоӣ Facebook, Twitter, YouTube ва ҳам замимаи радиои Озодӣ барои телефони ҳамроҳ муроҷиат кунед.